салом алейкум. Меган хитой рафтим? Олимпиада бад спортсменора мотивация кардам. Чӣ хелай медонӣ ку? Ягон савғотимо навардим мотивация. Рост чига успед накард. Унҷа вақт кам буд. Хид медонӣ ку маҳкама амаҷо. Унҷа ҳичмо наварди. Овардам. Барои хидат овардам наки. Ин ҳами сар кардан дар. Ин ҳози брат. Ин ҳаст специально барои хидат сюрпризча. Чиши? Хиёл дорим ягон девочкаем. Не брат, ту нафаҳмиди. Ира ку фақат гангстеро, хулиганои район мекардан. Дигарани чизи зурай. Беги дам беги. Я шамол мезани ҳама дафт мешавад пешат. Ҳама метарсад. Ҷеҷе. Чӣ мегӣ? Куҷа биёр. Чӣ? Бира як колача биёр. Чӣ? Хеле чӣ ина? Гангстер. Ту Матеуша дида будӣ чӣ? О, навхид кардӣ. Паридӣ, давидӣ. Эй рақаб, ози худат ҳам мепарӣ, ҳам медавӣ. Ту қатӣ туёқ хидмара тарсонданӣ? И туёқ нестай. Ман Матеушаятра пеш дидам. Паридӣ чаридӣ. Бо ман мегӯм ин шамоло айгиҷояй даи район. Ё как всегда воздух ганат кардестиян. Бо ман ҳама давер падарка кардам. Ирӯз паходу торнадояй чӣ?